бозӣ барои дарёфти суперҷоми Тоҷикистон миёни дастаҳои футболи Истиқлоли Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд баргузор гардид. дар нафасҳои нахустини ин вохӯрӣ футболбози ӯзбекистонии дастаи Хуҷанд Санҷар Ихсибоев ба задани гол даст ёфту ҳамин тавр тими футболи Хуҷанд бартариро ба даст гирифт. қисмати аввали дидор бо ҳисоби 1-0 ба суди меҳмонон ба анҷом расид. дар пайти дуюм бошад футболбозони дастаи Истиқлол кӯшишу ғайрати худро бештар карда дар фурсату фосилаи 2 дақиқа ба задани 2 гол мушарраф шуданд. аввал дар дақиқаи 76-уми рақобат ҳамлагар Манучер Ҷалилов тӯбро вориди тури дарвозаи тими Хуҷанд намуда таносубро баробар кард. бо гузора шудани 2 дақиқаи дигар футболбози ҷавони дастаи Истиқлол Муҳаммадҷон Раҳимов маротибаи дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи Хуҷанд намуда бадин васила голи пирӯзиоварро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр дастаи футболи Хуҷанд дар кӯшиши чаҳороми худ бар муқобили Истиқлол суперҷоми Тоҷикистонро ба даст оварда натавонист ва дастаи Истиқлоли Душанбе бошад маротибаи нуҳум аст ки барандаи ин ҷоми олии футболи кишвар мегардад. ҳамин тавр дар вазъияти тантанавӣ ба ҳайати дастаҳое ки барои дарёфти суперҷоми Тоҷикистон талош карданд бо медалҳо сарфароз гардонида шуданд. футболбозони дастаи Истиқлол бошад дар оғози мавсими футболи кишвар суперҷоми Тоҷикистонро болои сар бардоштанд. Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов ҷомро ба капитани дастаи Истиқлол тақдим мекунад. муборак бошад бинандагони арҷманд барои тамоми тарафдорон ва алоқамандони дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе. онҳо бори нуҳум тавонистанд ғолиби суперҷоми кишвар шаванд. аз ҳама гуфтанӣ ҳастам ки аввал ба команда меҳнати бачаҳо буд. ҳама ғалаба кардем. меҳнати командаи принсипиали Хуҷанд командаи навз аст. мо якум бор нест бо ин команда бозӣ мекунем.